баҳри рушду инкишофи бемайлони футбол ҳар сол аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷоми Тоҷикистон баргузор мегардад. Дар доираи ин мусобиқот дар қатори дигар дастаҳо тими Саройкамари ноҳияи Панҷ дар майдони худ бо тими Панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ вохӯрӣ анҷом дод. рақобат байни дастаҳои Саройкамар ва Панҷшер ҷолибу диданӣ сурат гирифта, бозингарон барои рахна сохтани дарвозаҳо кӯшиш менамуданд. дар дидори имрӯза нахуст шуда соҳибони майдон бо задани гол мушарраф гардиданд. муаллифи гол ҳуҷумкунанда Салим Давлатов мебошад. бо гузарош шудани чанд дақиқаи дигар ҳамлавари дастаи Панҷшер Ҳасанов Тимур бо голи задаи соҳибони замин посух гуфтанд, аммо ин анҷоми кор набуд, чунки бозингари тими Саройкамар рақами 7 Акмалҷон Авазов аз масофаи дур зарбаи ҷаримавиро иҷро намуд, ки он ҳам ба гол табдил ёфт. дар пайти дуюми бозӣ бошад ҳуҷум ва кӯшишҳои бозингарони ҳарду даста бенатиҷа бидуни гол анҷом ёфт. ҳамин тариқ рақобат бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи дастаи Саройкамар хотима ёфт. тибқи қоидаҳои бозӣ дастаи Саройкамар бозиро дар даври дигар идома медиҳад ва тими Панҷшер бошад аз идома додани бозиҳо маҳрум гардид. дастаи равшани шаҳри Кӯлоб давоми 5 рӯзи охир 2 маротиба бо дастаи ҳулбуки ноҳияи Восеъ майдондорӣ намуд, ки яке аз ин дидорҳо дар доираи Лигаи Якуми мамлакат ва дигаре дар доираи ҷоми Тоҷикистон баргузор шуд. бояд ёдовар шавем, ки дар ҳар ду дидор шогирдони Ғайраталӣ Мираҳмадов тавонистанд, ки ғолибият ба даст оварда ҳам дар Лигаи Якум ва ҳам дар ҷоми Тоҷикистон мавқеи худро устувор намоянд. дидори имрӯза низ аз дақиқаҳои аввал бо бартарии соҳибони майдон оғоз шуд ва нахуст дар дақиқаи ҳафтуми бозӣ нимҳимоятгари дастаи Равшан Саидхони Амрохон ба задани голи якум шарафёб гардид. дар идомаи бозӣ дастаи Равшан боз ҳам ҳуҷумҳои худро дар назди дарвозаи рақиб бештар намуд, ки баъди як партофти головари Саидхони Амрохон нимҳимоятгари дигари дастаи Равшан Шодӣ Муродов дар дақиқаи 16-уми бозӣ голи дуюми дастаи Равшанро ба самар расонид. баъди голи дуюм футболбозони дастаи Равшан то андозае ба фориғболӣ роҳ доданд ва аз ин фурсат истифода намуда дастаи ҳулбук ҳуҷумҳои худро дар назди дарвозаи рақиб қавитар намуд. дар дақиқаи 26-уми бозӣ нимҳимоятгари ҷавону боистеъдоди дастаи ҳулбук Амирҷон Алихонов аз масофаи дур голи зебоеро вориди дарвозаи рақиб намуд, ки баъди ин гол ҳисоби бозӣ 2-1 шуд. қисмати аввали дидори имрӯза бо ҳамин ҳисоб ба анҷом расид. шогирдони Қаноат Латипов дар қисмати дуюми бозӣ ҳамлаҳои худро боз ҳам зиёд намуда дар дақиқаи 48-уми бозӣ ҳамлавари боистеъдоди дастаи меҳмонон Авазхон Қамчинов голи дуюми дастаро ба ҳадаф расонида ҳисоби бозиро баробар 2-2 намуд. бояд гуфт, ки дар қисмати дуюми бозӣ ҳар ду даста чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон доданд ва дар ниҳоят баъди таъин гардидани зарбаи ҷаримавӣ футболбози ботаҷрибаи дастаи Равшан Сафаралӣ Каримов аз ин фурсат истифода намуда голи зебову муҷаллоеро вориди дарвозаи ҳулбук гардонид. голи мазкур дар дақиқаи 87-уми бозӣ ба самар расонида шуд ва бо ҳисоби 3-2 дастаи Равшан ғолибиятро ба даст овард ва ба даври навбатии ҷоми Тоҷикистон роҳхат пайдо намуд.